Салом духтарако сазаи назан саломатиё хуба як нуқтаи савдора боз ҳам шумода бори чандум шид ма тавсия метим марҳамат биёен арзоне ҳастае ки борошон хушрӯй ҳастаем қа интихобшон зиёдай ина марҳамат тамошо кунед пижама аз 40 сомон сар мешавад пинюар бошад аз 35 сомон сар мешавад интихоба бинед ба ласиноям брукоям ҳама чӣ дора нуқи ира бинед двойкачиҳо ҳози ма ҷудогона бо навор карда ҳамаша нишонтон метим марҳамат муроҷиат кунед доставка доранд бозори корвон даян тарафи тилобозор даҳм дарвоза ки ворид гаштем дасти чап чорум қатор даян марҳамат ҳама намуди такпушо инахе маечко омадаем қахушруча хулоса ҳама чӣ омадагия ина чизе дар корайтона ҳатман анами нуқтаи савдо биёед двойкачора бинен духтарон қохушру ина марҳамат двойкои фасон пижамои тобистона омадай материалошон маичнем қохушрӯ ҳастае ки сабукакан бад кушоди хушру духтагия нархшон бошад шок духтаро двойка 45 сомон ина марҳамат каседа дар корай метавонен муроҷиат кунен доставка доранд ё ки биёен бозори корвон бо аз ҳар якташ чандтаи расветка ина марҳамат бозори корвон тарафи тилобозор даҳм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап чорум қатор марҳамат омада аз наздик бинен нарх беҳтаринай бинен духтаро чихе двойкачиҳои хушрӯ омадай аҷоиботай нигоҳ кунен сабука ки хушрӯ 40 сомон бовар мекунен азан инҷа сар карда қафош бо турак доранд диден то охира кадом моделе ки мебинен инаи моделиш бо дигар хелай диден чихе хушрӯчаанд 40 сомон марҳамат каседа дар корай барои савдо мегирен барои хитон мегирен ина марҳамат нархошон 40 сомонӣ то охира двойкачаанд 40 сомон бозори корвон даян як бор ҳамун тиграка нишон метиҳен бозори корвон даян тарафи тилобозор даҳм дарвоза ки ворид гаштен дасти чап ина марҳамат и тигровкара бинен чихе хушрӯчаяй дасти чап духтаро марҳамат биёед чорум қатор дасти чап мана марҳамат беҳтарин варианто и шортика кишкатияй 40 сомоне беҳтарин нарх марҳамат духтаро каседа дар кора инамино ҳамаш двойкачиҳои фасон 40 сомонӣ шидагиай тамошобинони азиз пижамои кармияши мепурсен марҳамат нигоҳ кунен чанд намуд ёфтагӣ метавонам хохушрӯака ки инаино двойкаян диден 80 сомон беҳад материалакаш хушрӯвай ина 80 сомон анаи вариантча бинен чихе фасонай иш 90 сомон ва анаиш боша бо аҷоиботай тройкаяй аҷоибай материалошон ҳамқа хушрӯчаанд ки шушта мепӯшанд ҳичи намешава иам варианти кармияши тройка 100 сомон марҳамат каседа дар кораи ман рақамашонам мемонам дар рӯи экран муроҷиат кунен доставкатон мекунанд агар ки хитон омадан натонистед леки омаданӣ бошен пас биёен бозори корвон тарафи тилобозор даҳм дарвоза дасти чап чорум қатор ана ино боша тройкаяй духтаро нигоҳ кунен ҳамқа хушрӯанд шортик доранд брук доранд баъдан ҳамқа футболкачаи фасон материалаш аҷоиботай роҳатай духтаро ҳамқа хушрӯчаанд ина тройка 50 сомон нарх шабона мегӯен чихе арзони дастрасай 50 сомон аз ҳар як ами моделе ки ҳозир нишон додистам ку аз ҳар якташ бо чандтаи расветкаяй тройка марҳамат 50 сомон каседа дар корай биёен бозори корвон тарафи тилобозор даҳм дарвоза духтаро дасти чап чорум қатор баъданаиш боша остиндароза и двойкаяй иям 50 сомонай аз инам расветка ҳастай марҳамат духтаро чӣ моделиш дар корайтона агар омада натонен ман рақамашонам мегузорам рӯи экранда муроҷиат кунен доставкатон мекунанд ҷамои хушрӯ омадагияй духтаро ира бинен чихе фасонакане мана марҳамат инаи моделиш ҳаст и моделиш ҳаст манаи моделиш ҳастай беҳад хушрӯанд бренди дикалора мана марҳамат бренди дикалор нархш бошад 100 сомон беҳад фасон баъдан аиҷада бо ҳаст анаинаш иёшам хушрӯ мана ино бошад 90 сомон марҳамат каседа дар корай духтарако пижама ина брукошон катиян 90 сомон мана 100 сомон кадомиша мегирен ман рақамашонам мемонам дар рӯи экран муроҷиат кунен дар равакак шумода доставка мекунанд ина аиҷада бо бренди моира и чанд пула
ана инҷода бо ҳастаи 75 сомонаш духтаро диден беҳад хушрӯёшам марамад буркошон катиям духтаро бо нархи дастрас пижама дар кортон боша ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 10 дарвоза дасти чап 4 қатор мана аз 75 сомон сар мешава то 100 сомона ана михел пижамаакҳои фасони хушрӯ якора бинен духтарои хушрӯан ҳам тройкаш ҳастай ҳам четвёркаш ҳозир нарх шагафтон мезанам духтаро беҳад арзонай нигоҳ кунен иҷада тройка 90 сомонай четвёрка боша 100 сомона ина беҳад хушрӯ ина бинен 4 та чӣ дора 100 сомон аи бошад тройкаи хушрӯча пардорак 90 сомон аз ҳар душам чандтаи расветка доранд ина марамад барои савдо мегирен барои хитон мегирен духтаракои азиз биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 10 дарвоза дасти чап ина марамад 4 қатор омада аз наздик бобинен ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран касоне ки имконияти омада надоранд нависен дастафкатон мекунанд хушрӯги пинюароро бинен тамошобино ҳам қафасонакан ира бинен бо материалаш аҷоибот буда ина марамад касседа пинюар дар корай 55 сомон мана ин моделшам 55 сомон ана ино бошад ҳозир ҳама аз анами модел кофтаестай ино 50 сомона беҳад хушрӯчаанд ина ин модел ҳаст ин модел аст аз ҳамаш бо чандтаи расветка ҳастай интихоб хеле зиёда ина марамад касседа дар корай ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 10 дарвоза марҳамат дасти чап 4 қатор ира бинен беҳтарин вариантҳо бо нархҳои дастрас дар анами нуқтаи савдо ора бинен духтаром хушрӯван моделҳои новинка ина ин дарозай туникаи то зону айда киртаам платьюшка меган 60 сомон нигоҳ кунен ина ин 60 сомонай айнаи двойкош бошад 70 сомон двойка чоша бинен пушти майкош удлинёнияй духтаро ҳамаи цветош ҳаста аз инам дигар расветкош ҳастай аз инам дигар расветкошон ҳастай 70 сомон мана ино бошад 60 сомон марамад беҳад хушрӯай то размерои 60 пушам мешава бозори Корвон тарафи Тилобозор 10 дарвоза дасти чап духтаро 4 қатор марамад беҳад арзонай буркошона бинен чӣ кушоди хушрӯай ё двойко 70 сомон ана вай дарози платьяш боша то зону айда тақрибан вай 60 сомон баъд ана ин бренд ҳаст ямон хушрӯай аст ки материалаш аҷоиботай бо бурукша намегин хушрӯай ино 100 сомона ина аз инам чандта гилш ҳастай духтаро ина кадом рангш кадом гилш дар корайтона марамад нависен дастафкатон мекунанд ё ки биёен духтарако ина хеле комплектҳо мепурсанд марамад бинен чӣ комплектакои фасон омадагиай айбо дигар цветошам ҳастай марамад кам мондагиай 100 сомон оптови надоранд ина муд ваёшам ҳаст нигоҳ кунен чӣ хушрӯ иёям 100 сомон ана иёшам 100 сомон комплект бисёрай марамад нигоҳ куненда аз 65 сомон сар меша нархи комплект то 100 сомона оригинал анамаш бинен чӣ хушрӯчаянд марамад ина кассе гирифтанияй ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран муроҷиат кунен дастафкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 10 дарвоза марҳамат дасти чап ина диден дасти чап 4 қатор